салом бинандагони азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони Душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо Меҳринисои Абдуҳомид. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси Маҷлиси бузурги миллии Ҷумҳурии Туркия Нуман Куртулмушро ба ҳузур пазируфтанд. мулоқоти раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии Рустами Эмомалӣ бо раиси Маҷлиси бузурги миллии Туркия Нуман Куртулмуш дар ҳузури ҳайатҳои парламентҳо. авҷу суръати корҳои роҳсозӣ дар пойтахт, таъмири роҳи дохили шаҳраку маҳаллаҳо низ дар мадди назар. 2 декабр президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат раиси Маҷлиси бузурги миллии Ҷумҳурии Туркия Нуман Куртулмушро ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳу муҳтавои муносибатҳои Тоҷикистон ва Туркия аз ҷумла дар арсаи дипломатияи парлумонӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Гуфта шуд ки муносибатҳои фарогир бо Туркия дар сиёсати хориҷии давлати мо мақоми хоса доранд. Ба муколамаи сиёсии сатҳи олӣ ва баланд ва робитаҳои байни парлумонии ду кишвар барои густариши робитаҳои гуногунҷанба таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд. тавсияи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. дар ин робита таъкид гардид ки кишварҳои мо имконият доранд дар соҳаҳои афзалиятноки саноати насоҷӣ, коркарди алюминий, амалӣ намудани тарҳҳои сармоягузорӣ дар бахшҳои воқеии иқтисодиёти Тоҷикистон, таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ ҳамкории бештар дошта бошанд. фаъолияти комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва агентии Туркия оид ба ҳамкории байналмилалӣ василаи муҳими густариши робитаҳои дуҷониба номида шуд. ҳар ду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг ва сайёҳӣ ҳавасмандии худро таъкид намуданд. ҳамчунин доир ба ҳамкорӣ дар арсаи байналмилалӣ баҳри ҳалли масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавии табодули судманди афкор сурат гирифт. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize... امروز در اینجا در پایتخت کشور دوست و برادر تاجیکستان دوشنبه شهر ما دیدارهای رسمی خودمان را آغاز کردیم. در آغاز با جناب عالی امامعلی رحمان دیدار کردیم و از من و هیئت من استقبال گرم داشتند. ترکیه و تاجیکستان دو کشور دوست و برادر هستند. در ساحه‌های مختلف مناسبت‌های خوب و همکاری‌ها دارند. ما فرهنگ، تمدن، مدنیت، تاریخ و ارزش‌های مشترک داریم. هرچند که فاصله فیزیکی بیشتر است و ما از نظر جغرافیایی دورتریم، اما قلب‌های ما به همدیگر نزدیک هستند. دست با دست هم، شانه به شانه یکدیگر با تمنیات قلبی به رابطه‌های دوستی خودمون اهمیت می‌دهیم و امیدوار هستم که این رابطه ما هرچی بیشتر افزایش پیدا می‌کند. چه خیلی که شما می‌دونید پس از استقلال جمهوری تاجیکستان ترکیه یکی از اولین کشورهایی بود که استقلال تاجیکستان را اعتراف کرد و بسیار در این بابت خرسند هستیم. باور دارم که این سفر من که اولین سفر رئیسی مجلس بزرگ ترکیه و تاجیکستان می باشد باعث افزایش ارتباطات و همکاری‌های بین دو کشور خواهد شد. هم از نظر گروه‌های دوستی بین پارلمانی و هم در سطح دولتی و بین حکومتی ما رابطه‌هایم را گسترش خواهیم داد و در این حال در ساحه‌های بین‌المللی ترکیه و تاجیکستان با اساس نگرش و درک مشترک در کنار یکدیگر خواهیم بود، با همدیگر حرکت خواهیم کرد. من باوری کامل دارم که دیدارهای امروزه ما بسیار مفید سپری خواهد شد و باعث افزایش دیدارها بین ترکیه و تاجیکستان خواهد گردید. من باور دارم که منطقه آسیای مرکزی در سیستم جدید جهانی از پتانسیل زیاد برخوردار است و انکشاف بیشتری خواهد کرد. در دوره جدید ما شاهد خواهیم بود که جهان جدید تأسیس خواهد شد و جهان دو قطبی نخواهد بود، بلکه یک جهان چند قطبی را خواهیم داشت که از آسیای مرکزی تا ترکیه و کشورهای بالکان تقریبا 300 میلیون اهالی را داریم که ارزش‌ها، فرهنگ و تاریخ با هم نزدیک داریم. تاجیکستان یکی از کشورهای مهم این جغرافیا است و امیدوار هستیم که صلح و ثبات در تاجیکستان پایدار باشد. همکاری‌ها بین کشورهای آسیای مرکزی افزایش داشته باشد و ما با این کشورها همکاری‌ها را ادامه و افزایش خواهیم داد. و این نه تنها باعث با هم پیوستن منطقه بلکه باعث تحکیم دوستی ما خواهد شد. امیدوار هستم که سفر رسمی ما به تاجیکستان وسیله خیر و برکت باشد و باعث هرچه بیشتری مناسبت‌های ترکیه و تاجیکستان شود.
2 декабр дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе дар доираи сафари расмии раиси маҷлиси бузурги миллии Туркия Номан Куртулмуш ба Тоҷикистон дар майдони дӯстӣ маросими гулчандбаргузорӣ бар пояи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ баргузор гардид. Зимни гулчандбаргузории меҳмони олиқадро дар майдони дӯстӣ раиси кумитаи маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. 2 декабр дар бинои Маҷлиси олӣ мулоқоти хосаи раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Маҷлиси бузурги миллии Туркия муҳтарам Номан Куртулмуш баргузор гардид. Дар даромадгоҳи бино маросими истиқболгирии меҳмони олиқадр ва аксгирии якҷояи роҳбарони ҳайатҳо баргузор шуд. 2 декабр раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси бузурги миллии Туркия муҳтарам Номан Куртулмушро ки бо сафари расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. Дар даромадгоҳи бинои Маҷлиси олӣ маросими истиқболгирии меҳмони олиқадр ва аксгирии якҷояи роҳбарони ҳайатҳо баргузор шуда, пас аз боздиди толори ҷаласаҳои якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагон, раиси Маҷлиси бузурги миллии Туркия муҳтарам Номан Куртулмуш дар китоби меҳмонони фахрии Маҷлиси олӣ таманиёти худро сабт намуд. Дар оғози мулоқот нахуст раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси бузурги миллии Туркия муҳтарам Номан Куртулмуш ва ҳайати ҳамроҳашро ба Тоҷикистон хайрмақдам гуфтанд. Дар ҷараёни музокирот ҷонибҳо масъалаҳои асосии рушди ҳамкориҳои дуҷониба ва робитаҳои байнипарламентиро мавриди баррасӣ қарор доданд. таъкид шуд ки Тоҷикистон ва Туркияро робитаҳои муштараки фарҳангиву таърихӣ бо ҳам мепайвандад. робитаҳои пайваста ва дӯстии самимонаи сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Реҷеп Таyyib Эрдоган омили муҳими таҳкими муносибатҳои судманди дуҷониба мебошанд. ба тавсеаи ҳамкориҳои созанда миёни Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси бузурги миллии Туркия таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. имрӯз беш аз 80 санади ҳамкорӣ миёни кишварҳо заминаи ҳуқуқии ҳамкории ду кишварро дар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак муайян намудаанд. равобити иқтисодӣ ва тиҷоратӣ ҳамчун яке аз самтҳои асосии ҳамкории ду кишвар арзёбӣ гардид. ҷонибҳо тавсеаи ҳамкориро дар соҳаҳои афзалиятноки саноату истеҳсолот аз қабили саноати насоҷӣ ва коркарди алюминӣ, фарматсефтӣ ва инфрасохтори сайёҳӣ зарур шумориданд. инчунин коркарди меваю сабзавот, истеҳсоли шарбатҳои табиӣ, намаки ошӣ, хушконидани маҳсулоти кишоварзӣ бо истифодаи фановариҳои нави соҳа аз самтҳои ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. зикр гардид ки анъанаҳои муштараки фарҳангиву маънавӣ барои тавсеа ва такмили ҳамкориҳои фарҳангиву гуманитарӣ имкониятҳои бештар фароҳам меоранд. маснавии маънавӣ ва дигар осори арзишманди Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ки ҷойгоҳи муҳим дар тамаддуни ҷаҳонӣ доранд, барои мардумони кишварҳои мо аҳамияти калони таърихӣ, фарҳангӣ ва маънавӣ дошта, заминаи муҳими таҳкими робитаҳои фарҳангӣ маҳсуб меёбанд. зимни музокирот ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалиро баррасӣ карданд. бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 сентябри соли 2025 дар бораи нақшаи амали стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 дар марҳилаи дуюм, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалинамоии стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 дар марҳилаи дуюм ба имзо расидааст. дар асоси қарори мазкур нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалинамоии стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 дар марҳилаи дуюм тасдиқ гардидааст.
معاون یکم و معاونان رئیس شهر دوشنبه، رهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه، رئیسان ناحیه‌های شهر دوشنبه، رهبران واحدهای ساختاری داخلدار دستگاه رئیس شهر دوشنبه و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه وظیفه‌دار کرده شدند که اجرای باصفت و ثمرانک استراتژی مذکور و نقشه چهاربینی‌های تصدیق گردیده را در مهلت‌های مقرر گردیده تامین نمایند. ریاست انرژتیک و صنعت دستگاه رئیس شهر دوشنبه یکجا با ساختارهای داخلدار شهری موظف شده است که هر سال تا 10 فوریه معلومات جمع‌بسته را به وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان و در حالت ضروری به حکومت جمهوری تاجیکستان در موافقت با رهبریت مقامات پیشنهاد نماید. با تشبث کمیته اجرایی مرکزی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در تالار دانشکده اسلامی تاجیکستان به نام امام اعظم ابو حنیفه با مقصد بلند برداشتن حس خودآگاهی و میهن‌پرستی، هویت ملی، حفظ و نگهداشت ارزش‌های ملی، استقلالیت و وحدت ملی و هوشیاری و زیرکی سیاسی در وضعیت سیاسی جهان، کنفرانسی علمی عملی تحت عنوان نقش حزب‌های سیاسی در بلند برداشتن هویت ملی و امنیت دولت برگزار گردید. گزارش در این باره. در کاری کنفرانسی معاون یکم رئیس حزب خلقی دموکرات تاجیکستان مشاور بخش یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه رئیسان حزب‌های سیاسی تاجیکستان اشتراک نمودند. کنفرانسی را معاون یکم رئیس حزب خلقی دموکرات تاجیکستان ملکشاه نعمتزاده افتتاح نموده ابراز داشت که هویت ملی نه تنها واحد نام و زبان یک مردم نیست، بلکه مجموعه از ارزش‌های فرهنگی، عنعنوی، تاریخی و معنوی میباشد که به یک ملت هستی میبخشد. یکی از وظیفه‌های اساسی حزب‌های سیاسی به خصوص در کشورهای در حال رشد چون تاجیکستان حفظ و ترغیب همین ارزش هاست. سپس مشاور بخش یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه حمیدیان ارزو به سخن برآمده اظهار داشت که حزب‌های سیاسی در نمونه حزب خلقی دموکرات تاجیکستان نه تنها تشکیلات ترنمگری منفعت‌های گروه‌های گوناگون جمعیتی بلکه محافظ ارزش‌های ملی و تحکیم دهنده امنیت دولتی میباشند. فعالیت آنها در این زمینه به طور مستقیم به استواری، پیشرفت و آبادی کشور مساعدت می‌نماید. تا آن دمی که این حزب‌ها وسیع‌تر به مردم پیوند میباشند و در سمت حفظ منفعت‌های ملی و تقویت دولتداری تاجیکستان کار کنند، کشور ما در راه رشد ترقی با امنیت و باوری به آینده قدم خواهد گذاشت. در ادامه دیگر اشتراکداران نیز سخنرانی نموده به نقش حزب‌های سیاسی در بلند برداشتن هویت ملی و امنیت دولت ابراز عقیده نمودند. چاره‌بینی در فضای افتخار وطن‌داری و هویت ملی به کار خود انجام بخشید. با تشبث کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه سینا جهت تجلیل سزاوار 31 سالگی روز تأسیس یابی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان و با مقصد قدردانی غالبان دور ناحیوی آزمون‌های عمومی شهری حزبی، اینچنین هوسمندگردانی فعالان حزب زیر عنوان حزب خلق دموکراتی تاجیکستان پیشاهنگ وحدت و ثبات و کفیل پایداری استقلال دولتی همایش حزبیان ناحیه برگزار گردید. گزارش همکاران ما از جریان این چاره‌بینی آماده شده است. در همایش تنتنوی که با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه سینای شهر دوشنبه بخشیده به 31 سالگی تأسیس یابی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان برگزار شد، نمایندگان کمیته اجرایی مرکزی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، کمیته اجرایی حزب در شهر دوشنبه و ناحیه سینا، نمایندگان کمیته و تشکیلات‌های ابتدایی حزبی، وکیلان مجلس‌های وکیلان خلق شهری و ناحیوی، اعضای فعال تشکیلات جمعیتی جوانان سازندگان وطن و دیگران اشتراک و سخنرانی نمودند. قید گردید که حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان از اراده مردم شریف تاجیکستان منشأ گرفته، همچون نهادی با اعتماد مردمی به عرصه سیاست کشورمان وارد شد و در این مدت برای خاموش کردن جنگ تحمیلی شهروندی، برقرارسازی صلح و آرامی، رسیدن به وحدت ملی سهمی سزاوار گذاشت. همزمان شرکت‌داران عاید به تلاش‌های خسته‌ناپذیر پیشوای معظم ملت رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت تأسیس این نهاد بزرگ ایدئولوژی، اینچنین عاید به نقش و مقام حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در راه بنیاد دولت ملی تاجیکستان سخنرانی نمودند. در ادامه مراسم قدردانی غالبان دور ناحیوی آزمون‌های عمومی شهری حزبی، کمیته اجرایی ابتدایی فعال، تشکیلات ابتدایی فعال، وکیل تشبثکار، کارمند شایسته، بهترین تبلیغاتچی هدفهای برنامه‌ای و خبرنگار ورزیده دایر گردیده، غالبان نامینات ساحه‌های مذکور با دیپلم و تحفه‌های آماده نموده کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه سینا سرفراز گردانیده شدند.
дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт корҳои ободониву созандагӣ бо авҷу суръати тоза идома дорад. дар ноҳияи Шоҳмансур корҳои ободонӣ ва беҳтарсозии инфраструктури роҳҳо ба роҳ монда шудааст. тибқи иттилои масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, дар кӯчаи Деҳлавӣ корҳои мунфашкунии роҳ ба анҷом расонида шуд. шарҳи бештар дар матлаби навбатии барнома. дар ноҳияи Шоҳмансур раванди корҳои ободонӣ ва навсозии роҳҳои дохили шаҳраку маҳаллаҳо бо маром идома дорад. дар доираи ҳамин корҳои созанда дар кӯчаи Деҳлавӣ мунфашкунии роҳ ба таври васеъ амалӣ гардид. ин иқдом бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ шудааст. мутахассисони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур бо истифода аз техникаҳои замонавӣ қабатҳои кӯҳнаи роҳро бартараф намуда, сатҳи онро ҳамвор карда, паҳлӯҳои роҳро мустаҳкам сохтанд. ҳамин тавр барои рехтани асфалти нав роҳ пурра омода карда шуд. баъдан қабати нави асфалт дар майдони муайян густурда шуда, раванди корҳо мутобиқ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ иҷро гардид. масъулин таъкид мекунанд, ки дар ин мавзеъ қабатҳои асфалт бо ғафсии зарурӣ хобонида шуд, ки он барои солҳои дароз хизмат хоҳад кард. ба иттилои масъулини ноҳия, таҷдиду навсозии роҳҳо бахше аз барномаҳои рушди иҷтимоии иқтисодӣ маҳсуб меёбад. ҳадафи он беҳтар кардани инфраструктури нақлиётӣ, таъмини ҳаракати бехатар, кам кардани хароҷоти вақт ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рафтуомади шаҳрвандон мебошад. мунфашкунии нав на танҳо рафтуомадро осон кард, балки ба сифати зиндагӣ ва сатҳи хизматрасонӣ низ таъсири мусбат мегузорад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур изҳор медоранд, ки корҳои ободонӣ дар дигар кӯчаҳо низ дар назар дошта шуда, тибқи нақша пайи ҳам иҷро карда мешаванд. дар шаҳри Душанбе давоми солҳои охир корҳои роҳсозӣ бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷалби шахсони саховатпешаву эҳсонкор вусъати тоза касб намудааст ва таъмири ин қида низ дар ин замина амалӣ гардид. дастовардҳои соҳаи меҳнат дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон колан тағйир ёфта, мазмуну мунтариҷаи соҳаи меҳнат ва дарки мантиқии он беҳтар шудааст. таваҷҷӯҳи бештар намудан ба масъалаи шуғли аҳолӣ бо ҷойҳои корӣ, таъмин намудани шаҳрвандон ва қабулии қарору қонун ва барномаҳои ба ин соҳа мусоидаткунанда гувоҳи ин гуфтаҳост. бо мақсади татбиқи ҳамаҷонибаи нақшаву барномаҳои ин соҳа дар пойтахт аз ҷониби сохторҳои дахлдор чораву тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. муфассал дар матлаби навбатии барнома. дар доираи нақшаи чорабиниҳои шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе, машварати омӯзиши вобаста ба шаҳри қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолӣ, экспертизаи шароити меҳнат ва пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ дар ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди Синон, ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди Осиё, ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди Ангубин, Сафар Сентр ва ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди Соҳибдӯст ташкил ва баргузор карда шуд. мақсад аз роҳандозии чорабинӣ, шарҳу тафсири муҳтавои қонунгузории соҳаи меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолӣ, экспертизаи шароити меҳнат ба кормандони ширкатҳои сохтмонии ҳудуди шаҳри Душанбе ва пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ арзёбӣ гардид. дар машварати навбатӣ на танҳо кормандону мутахассисони ширкатҳои сохтмонӣ, балки корфармоён, яъне шахсони масъули ширкатҳои сохтмонӣ ширкат варзиданд. зимни ин тадбири соҳавӣ, мутахассисони шӯъбаи хадамоти меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе масъалаи муҳими соҳаи меҳнатро мавриди шаҳру баррасӣ қарор доданд. яке аз мушкилоти ҳалталаб дар раванди фаъолияти ширкатҳои сохтмонӣ ин ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ арзёбӣ гардид. зеро рӯй додани ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот сабабгори осеб бардоштан ва ҳатто марги кормандон мегарданд, ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. ҳодисаҳои нохуш аксаран бо сабаби риоя накардан ё таъмин набудани шароити бехатарии кор рӯй медиҳанд. қонунгузории меҳнат муқаррар менамояд, ки назорати доимии риоя шудани тамоми талабот, қоидаҳо ва меъёрҳои бехатарии пешбурди корҳо ва ҳифзи меҳнат аз тарафи кормандон ба зиммаи корфармо аст. аз ин рӯ корфармоён, яъне масъулини ширкатҳои сохтмонӣ низ бояд талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба ҳифзи меҳнат, муҳайё сохтани шароити меҳнат ва риояи техникаи бехатариро иҷро намоянд. ширкатдорон афзуданд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи таъмини ҳуқуқҳои иҷтимоии меҳнатии кормандон, ҳифзи саломатӣ ва таъмини бехатарии шароити меҳнат ва ҷалб намудани диққати корфармоён оид ба ташкили корҳои бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат дар корхонаҳо диққати ҷиддӣ дода мешавад. аз ин рӯ шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе
бо ин мақсад чунин чорабиниҳоро бо ҷалби доираи васеъи ташкилоту муассисаҳои ҳудуди шаҳри Душанбе созмон дода, аз масъулин даъват менамояд, ки ҳангоми фаъолияти корӣ, таъмини ҳуқуқ ва шароити меҳнати ҷавобгӯи талаботи қоидаҳои бехатарӣ ва гигиенӣ, афзалияти ҳаёт ва саломатии кормандон нисбат ба натиҷаи фаъолияти истеҳсолӣ, танзими давлатии бехатарӣ ва ҳифзи меҳнатро ҳамаҷониба риоя намоянд. зеро дар пойтахт илова ба дигар самти фаъолияти меҳнатӣ ба ин соҳа низ ҳамаҷониба таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳандозии имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ, таъмини усулҳои шаффофият, адолат, воқеият дар он ва фароҳам овардани тамоми шароити созгору мувофиқ барои имтиҳонспории довталабон сазовори боварии аҳли ҷомеа гардида, ҳатто маҳбубиятро низ миёни алоқамандони имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ касб кардааст. ҳамзамон марказ бо мақсади тарғибу таблиғи бештар ва ҳамасмангардонии ҷавонон ба илмомӯзӣ ҳамасола довталабони беҳтаринро муайян ва қадр мекунад. шарҳи бештар дар гузориши навбатии барнома. сифати таҳсилот яке аз масъалаҳои муҳимтарини соҳаи маорифи кишвар ба ҳисоб рафта, ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти олии кишвар қарор дорад. бо ин мақсад дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино маросими мукофотсупорӣ ба даҳгонаи беҳтарин довталабон дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии соли 2025 бо иштироки намояндагони ҳукумати кишвар, роҳбарони аввали сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ ва донишҷӯёну толибилмон баргузор гардид. зимни баромади масъулин зикр шуд, ки имрӯз дар сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат рушди соҳаи илму маориф, беҳтаргардонии таълиму тадрис ва баландбардоштани сифати таҳсилот дар ҳамаи зинаҳо мавқеи намоён дорад. таъкид гардид, ки маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста барои тарғибу ташвиқи бештари донишандӯзӣ, ки яке аз омилҳои баландбардоштани сифати таҳсилот аст, сай мекунад. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳавасмандсозии довталабон, дастгирии иҷтимоӣ ва ҷалби бештари онҳо ба донишандӯзиву илмомӯзӣ ва ҷалби бештари хатмкунандагони муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи мамлакат ба муассисаҳои олии кишвар чораҳои мушаххасу амалӣ андешида, имрӯз чорабинии даҳгонаи беҳтарин довталабонро роҳандозӣ намуд. марказ дар оянда низ чунин тадбирҳоро барои ҷалби бештари онҳо ба муассисаҳои олии кишвар ва ҷалби бештари онҳо ба донишандӯзӣ, илмомӯзӣ ва фаро гирифтани қишри навраси ҷомеа ба омӯхтани касбу ҳунарҳои замонавӣ чораҳои амалӣ меандешад. дар маросими ҷоизасупорӣ аз рӯи 6 номина, яъне аз рӯи 6 ихтисос, 28 нафар беҳтарин довталабони имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии соли 2025, ки ба муассисаҳои олии кишвар дохил гардиданд, бо мукофотҳо қадрдонӣ карда шуданд. имрӯз боиси сарфарозии ман мебошад, ки дар даҳгонаи беҳтарин довталабон ман ба сифати яке аз беҳтарин довталабоне, ки бали баландтаринро ба даст овардам, интихоб шудам. мехостам, ки миннатдории самимии худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам. сипос аз маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, аз сарпарастон ва аз тамоми шахсоне, ки соҳаи маорифро таваҷҷӯҳ мекунанд, миннатдории худро ба онҳо мерасонам ва ба ҳар як донишҷӯ довталабе, ки мехоҳанд дар оянда ба мақсадҳои худ расанд, дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳо иштирок кунанд, мехоҳам гӯям, ки таваҷҷӯҳи худро ба дониш кунанд. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи чорабиниҳо барои солҳои 2020-2025 оид ба амалигардонии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон намудани солҳои 2020-2040, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2020 тасдиқ гардидааст, довталабонеро, ки аз рӯи дастовардҳо соҳиб шуданашон ба шумораи имконпазири ҳадди аксари холҳо аз фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ низ дар доираи гурӯҳҳои ихтисосҳо аз ҷумлаи беҳтаринҳоянд қадрдонӣ мекунад. марказ маросими қадрдонии даҳгонаи беҳтарини довталабонро дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ шуруъ аз соли 2018 баргузор намуда, инак соли шашум аст, ки маросим дар фазои мутантан роҳандозӣ мешавад. ҳамасола аз 25 ноябр то 10 декабр дар миқёси ҷумҳурӣ 16 рӯзи мубориза бар зидди хушунат ва зӯроварӣ бо баргузории чорабиниҳои гуногун аз ҷумла конфронсу мисҳои мудаввар, семинару тренингҳо, аксияву викторинаҳо баргузор карда мешавад, ки ҳадафи аслӣ даъват намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилонаи воқеӣ ва пешгирии зӯроварӣ дар оилаҳо мебошад. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатии барнома.
дар муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқоти шаҳри Душанбе бахшида ба 16 рӯзи мубориза алайҳи зӯроварӣ нисбат ба занону духтарон дарси кушоди тарбиявӣ баргузор гардид. Ин иқдом бо ҳадафи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, ташаккули тафаккури солим ва ҷалби наврасону ҷавонон ба фарҳанги ахлоқии ҷомеа роҳандозӣ шудааст. Дар дарси кушод роҳбарияти омӯзгорони собиқадор ва хонандагони болоиқоти муассиса иштирок карданд. Омӯзгорон дар мавзӯъҳои пешгирии зӯроварӣ дар муҳити оила, ҳуқуқ ва масъулияти ноболиғон, ҳамчунин нақши мактаб дар тарбияи маърифатии насли наврас суханронӣ намуда зикр карданд, ки тарбияи дурусти фарзанд заминаи муҳими ҷомеаи солим аст. хонандагон низ бо маърузаҳо, санадчиҳои тарбиявӣ ва барномаҳои фарҳангӣ баромад карда паҳлӯҳои гуногуни масъалаи зӯровариро тавассути мисолҳои амалӣ ва ҳунарҳои эҷодии худ ба намоиш гузоштанд. Ин баромадҳо на танҳо маълумоти муҳим медиҳанд, балки хонандагонро ба ҳимояи ҳуқуқи худ ва дигарон ҳидоят месозанд. Ташкилкунандагон таъкид намуданд, ки гузарондани чунин дарсҳои кушод барои ҷилавгирӣ аз ҳодисаҳои зӯроварӣ байни ҷавонон таъсири назаррас дорад ва минбаъд низ идома меёбад. ما خواننده ها خیلی شادیم که در این چاره‌بینی تنتنوی فعالانه اشتراک کرده درباره زوراوری کمی هم باشد و دیگران معلومات داده توانستیم. زوراوری این تأثیر بد یا ضرررسانی قصدانه یک شخص به شخص دیگر است. اگر کسی را زند، ترساند یا از حق خود محروم کند، این زوراوری به حساب می رود. ҳамчунин хонандагон дар баромадҳои худ паҳлӯҳои муҳими масъала аз ҷумла навъҳои зӯроварӣ, роҳҳои ошкорсозӣ, сабабҳои асосӣ ва оқибатҳои иҷтимоиву равониро баён карданд. таваҷҷӯҳи махсус ба он ҷалб гардид, ки зӯроварӣ на танҳо ҷисмонӣ, балки равонӣ, иқтисодӣ ва иттилоотиро низ дар бар мегирад, ки аксаран нодида мемонад. ташкил намудани чунин дарсҳои кушод дар муассисаҳои таълимӣ ҳамчун як иқдоми муҳими маърифатӣ баҳогузорӣ мешавад ва ба рушди ҷаҳонбинии солими хонандагон таъсири мусбат мерасонад. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, миёни вазорату кумита, ташкилоту муассиса ва шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ даври ноҳиявии озмуни китобхонаи беҳтарин ҷараён дорад. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни баргузории озмун. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз 2 то 4 декабри соли равон миёни вазорату кумита, ташкилоту муассиса, шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ даври ноҳиявии озмуни шаҳрии китобхонаи беҳтарин баргузор карда мешавад. дар рӯзи аввали баргузории озмун ҳайати ҳакамон ва комиссияи озмун аз китобхонаи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе боздид намуданд. ин китобхона дар номинатсияи илмии соҳавӣ иштирок намуда фонди умумии он 19224 нусха китобҳои бадиӣ, илмӣ ва соҳавиро дар бар гирифта, ҳамчунин дорои 120 000 нусха китобҳои электронӣ мебошад. озмуни шаҳрии китобхонаи беҳтарин бо мақсади эҳё ва рушди фаъолияти китобхонаҳои мактабӣ, бедор намудани ҳисси масъулият нисбат ба эҳтироми китоб, завқи китобхонӣ, эҳтиёт намудани китоб, китобдӯстӣ, зебоипарастӣ, завқи эстетикии хонандагон, ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи тарбияи онҳо ташкил гардидааст. дар идома ҳайати ҳакамони даври ноҳиявии озмун аз китобхонаи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дида намуданд. китобхонаи ин сохтор дар номинатсияи идоравӣ иштирок намуда, хазинаи он 1392 нусха китобҳои гуногун мавзӯъро дар бар гирифта, ҳамчунин китобхонаи электронии он ба махзани китобхонаи миллии Тоҷикистон пайваст мебошад. дар китобхонаи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон 2700 нусха китобҳои электронӣ мавҷуд аст. озмуни китобхонаи беҳтарин бо мақсади мустаҳкам намудани пойгоҳи моддии техникии китобхонаҳо, ғанӣ гардонидан ва таъмин намудани онҳо бо миқдори зарури адабиёти бадиӣ роҳандозӣ гардида, ҳамзамон баъри баланд намудани нуфузи китобхона ҳамчун ҷузъи муҳим ва ҷудонашавандаи раванди таълиму тарбия нигаронида шудааст. дар корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк бо мақсади ҷалби кормандони бонк ба китобу китобхонӣ 1780 нусха китобҳои гуногун мавзӯъ пешниҳод гардидааст ва ҳамчунин китобхонаи бонк дорои 25 000 нусха китобҳои электронӣ мебошад. ҳайати ҳакамон зимни натиҷагирии озмун бештар ба низомнома, шиноснома, нақшаи кории китобхона, дастуромали вазифавӣ, рӯзномаи кории китобдор, китобҳои инвентарӣ ва умумӣ, шумораи толорҳои хониш, баромадан ба шабакаи иттилоотии интернет, таҷҳизоти техникӣ, намоиш китобҳои нав ва китобҳои фаромӯшшуда, таҳияи лавҳаи китобхонӣ, руҷуъ ба китобҳо, шеърҳо, порчаҳои ба мавзӯи Тоҷикистон бахшидаи адибон, таъмиру тармим ва тозагии китобхона, ташкил намудани мусобиқаи китобхонӣ байни хонандагон ва натиҷаи он эътибори махсус зоҳир менамоянд. дар ин китобхона зиёда аз 1750 нусха китобҳои бадиӣ ва илмии соҳавӣ мавҷуданд, ки ҳамарӯза кормандони Амонатбонк аз он истифода мебаранд. ин даври ноҳиявии озмуни шаҳрии китобхонаи беҳтарин аст ва аъзои ҳакамон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз рӯи номинатсияҳои беҳтарин китобхонаи илмии соҳавӣ, оилавӣ, идоравӣ ва оммавӣ баҳогузорӣ намуданд. Валиҷон Шарифзода, Искандари Додарбек барои барномаи иттилоотӣ Вақт.
16 اشتراکچی جام آسیا 2026 میانی دسته‌های تا 17 ساله در عربستان سعودی معلوم شدند. جام آسیا 2026 میانی دسته‌های تا 17 ساله از 7 تا 24 می سال 2026 دایر می‌شوند. سال آینده جام آسیا 2026 دسته نودوت تاجیکستان زیر رهبری دلیر کایوسوف شرکت می‌ورزد. نورسان تاجیکستان با شرافت نتیجه آخر و روخت به جام جهان 2025 بدون اشتراک در بازی‌های انتخابی وارد این مسابقه می‌شوند. از 6 تا 7 دکبر در شهر توکیو ژاپن مسابقه نوبتی سری جهانی جودو توکیو گرند سلام 2025 برگزار می شود. تا امروز برای اشتراک در مسابقه 327 جودوکور از 44 کشور جهان نامنویس شدند. ورزشکاران برای بهتر کردن موقعشان در فهرست جهانی صاحب امتیازها می شوند. غالبان 1000 امتیاز، برندگان جای دوم 700 امتیاز، جای سوم 500 امتیاز می گیرند. مؤسسه دولتی تلویزیون دوشنبه با مقصد دریافت چهره‌های نو و زباندان از جمله محرران، نطقان، نواربرداران و کارگردان‌ها آزمون اعلان می‌نماید. داوطلبان باید دارای معلومات تخصصی باشند و در برابر این دو زبان خارجی را دانند. برای معلومات علاوگی می‌توانید به شعبه به‌حسابگیری کادرها، تامینات حقوقی و کارگزاری مؤسسه با تلفن رقمی 22300347 مراجعه نمایید. بینندگان عزیز، این بود همه آن خبر گزارش هایی که طول چند لحظه تقدیم شما نمودیم. خانه آباد و سربلند باشید.